имрӯз дар китобхонаи миллии Тоҷикистон конференсияи байналмилалии илмии амалӣ таҳти унвони Мавлоно муршиди ваҳдат ва гуфтугӯи тамаддунҳо бахшида ба 815-солагии Мавлоно Ҷалолиддини Балхӣ баргузор гардид. Дар конференси мазкур муҳаққиқон, коршиносон ва роҳбарони мақомоти идораҳои давлатии дохилӣ ва намояндагони сафоратхонаҳои кишварҳои хориҷ иштирок намуданд. чорабиниро директори китобхонаи миллии Тоҷикистон Ҷумъахон Файзализода ифтитоҳ бахшида зикр дошт ки таълимоти Мавлоно Ҷалолиддини Балхӣ ҳидоятгари роҳи рост, андешаи дуруст, ахлоқи ҳамидаи инсонӣ, ваҳдату инсондӯстӣ ва саодати ҳамешагии кулли олам аст. ҳамин аст ки имрӯз дар саросари ҷаҳон новобаста аз қавму миллат ва дину оин пайравон ва пажӯҳишгарони осори ӯ аз таълимоташ баҳра мегиранд ва насли имрӯзаи инсониятро ба роҳи саодати башарӣ ҳидоят менамоянд. мушовири калони бахши ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа Масрур Абдуллозода зимни суханронии хеш иброз дошт ки Мавлоно Ҷалолиддини Балхӣ яке аз он чеҳраҳои беназиру соҳибном дар адабиёт ва тамаддуни оламшумули форсу тоҷик маҳсуб мегардад ки бо анҷоми рисолати инсонӣ ва суханронии хеш номи худро дар саҳифаҳои таърихи на танҳо тоҷикон балки кулли башарият абадӣ гардонид. ба таъкиди Кароматулло Олимов, узви пайвастаи Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон, мероси Мавлоно аз лиҳози баёни масоили таърихӣ, забонӣ, истилоҳӣ, фолклор арзиши хеле муҳим дорад, вале ситоиши инсон, баланд бардоштани мақоми ӯ хидмати бузурги байналмилалии Ҷалолиддини Балхӣ мебошад. гуфта шуд ки ҳадаф аз баргузории чорабинии имрӯза руҷӯи таърихӣ ба фарҳанги девондориву китобнависӣ, тамаддунъофариву давлатдории халқи тоҷик ва баҳрабардорӣ аз осори мондагору инсонгароёнаи ниёгонамон мебошад ки ҷиҳати рушди рӯзафзуни соҳаи китобдорӣ, ҷалби оммаи васеъи мардум ба китобу китобхона ногузир арзёбӣ мегардад.